Оғози як ҳафтаи дигарро ба ҳамаи шумо, бинандагони азиз, шодбош мегӯям. Соат ба вақти Прага 7 аст ва фурсатест, ки чун ҳамеша ман барои шумо дар ҳамин вақт ахбори Тоҷикистону ҷаҳонро муаррифӣ мекунам. Барои он ки рӯзатонро бо Радиои Озодӣ шурӯъ мекунед, албатта миннатдорем ва нахуст дар бораи вазъи боду ҳаво маълумот медиҳам. Ҳавои имрӯз, 6 январ, дар Прага, қароргоҳи маркази Радиои Озодӣ, абрист ва то 4 дараҷа гарм мешавад. Дар Москав низ имрӯз ҳаво абрӣ хоҳад буд. Ҳароратсанҷ дар давоми рӯз 0 дараҷаро нишон хоҳад дод. Дар Душанбе имрӯз ҳавои боронӣ пешгӯӣ шудааст. Рӯзона ҳарорат ба 6 дараҷа мерасад. Баъди 17 рӯзи будубош дар Флорида, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп 5 январ ба Вашингтон баргашт ва акнун бо паёмадҳои фармонаш дар бораи куштори генерали нерӯманди эронӣ сару кор хоҳад дошт. Тибқи изҳороти хабарнигорони мустақар дар Қасри Сафед, Трамп таҳдид кардааст, ки бар зидди Ироқ таҳрим ҷорӣ хоҳад кард. Бар илова, ӯ бори дигар ҳушдор додааст, ки мавзеъҳои фарҳангии Эронро бомбаборон мекунад. Ӯ ҳамчунон ҳушдор додааст, ки агар Эрон талош кунад, ки интиқоми куштори генерал Қосим Сулаймониро бигирад, бо посухи ҷиддӣ рӯбарӯ хоҳад шуд. Дар ҷавоб ба суол дар бораи дархости парламенти Ироқ дар бораи беруншавии сарбозони амрикоӣ, Трамп гуфт: «Мо барои сохтмони пойгоҳи ҳавоӣ дар Ироқ пули зиёд сарф кардем. Мо баъд аз он хоҳем рафт, ки онҳо пули моро пардозанд». Ҳафтаи гузашта, баъди куштори генерал Сулаймонӣ дар фурудгоҳи Бағдод, парламенти Ироқ беруншавии сарбозони амрикоӣ аз ин кишварро талаб кард. Дар ҳамин ҳол, котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео мегӯяд, агар Эрон дар пайи интиқоми куштори генерал Қосим Сулаймонӣ шавад, шумори бештари раҳбарони эронӣ ҳадафи ҳамлаҳо қарор хоҳанд гирифт. Ҳаракат дар роҳи Душанбе Чаноқ пас аз поккории роҳ аз тарма дубора боз шуд. Ба гуфтаи Далери Абдулло, сухангӯи ширкати АРС, бо дар назардошти тоза шудани роҳ аз тарма ҳатто ба ҳаракати мошинҳои сабукрав аз самти Душанбе ба шимоли кишвар иҷоза дода шудааст. Ба гуфтаи ҷаноби Абдулло, тӯли чанд рӯзи ахир тамоми тармаҳои фаромада аз роҳи мошингард бартараф шуданд. То ҳанӯз хатари тармафароӣ дар ин минтақа мавҷуд буда, аз ронандагон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ҳангоми ҳаракат бо диққат бошанд, гуфт ӯ. Рӯзи 2 январ дар чанд қиттаи ин роҳ тарма фаромад ва ҳаракат дар роҳи Душанбе Хуҷанд, ки маркази Тоҷикистонро бо шимоли кишвар мепайвандад, қатъ шуда буд. Ҳизби Халқи Демократӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе Рустам Шоҳмурод, вазири Вазорати адлияи кишварро, ҳамчун номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон пешниҳод кард. Рустам Шоҳмурод, ки аз моҳи январи соли 2012 вазири адлияи Тоҷикистон аст, ба гуфтаи коршиносон, бо эҳтимоли зиёд аз мақомаш канор меравад. Мусо Асозода, раиси комиссияи ҳавзаи интихоботии рақами 4-и ноҳияи Сино, рӯзи 4 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, ки аз ҷониби Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон танҳо номзадии Рустам Шоҳмурод пешниҳод шуд ва аксари аъзоёни ҳизб дар овоздиҳии пӯшида ба тарафдории ӯ рай доданд. Маъмулан мансабдороне, ки аз ҷониби ҳизби ҳоким дар Тоҷикистон номзад ба вакилии парлумон пешбарӣ мешаванд, аз мақомашон истеъфо медиҳанд. Мусо Асозода мегӯяд, бар асоси қонун Рустам Шоҳмурод ҳақ дорад, ки барои машғул шудан дар маъракаи таблиғӣ пеш аз интихоботӣ аризаи аз кор рафтанашро нависад. Ӯ метавонад ариза нависад, вале боз ҳам метавонад то анҷоми интихобот муваққатан аз кор равад. Агар дар интихобот ғолиб шуд, пурра аз кор меравад, ғолиб нашуд, боз ба ҷои кораш бармегардад, гуфт Мусо Асозода. Рустами Шоҳмурод зодаи шаҳри Конибодоми вилояти Суғд буда, дақиқан 8 соли пеш, 5 январ, вазири Вазорати адлия таъин шуда буд. 1 марти соли 2020 дар Тоҷикистон барои 63 курсии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон шаҳрвандон вакил интихоб мекунанд. Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, ки аъзоёнаш идораи ҳукуматро дар Тоҷикистон дар даст доранд, мунтақидон мегӯянд, ин ҳизб бо истифода аз фишангҳои давлатӣ номзадҳояшро ба таври сунъӣ пирӯз эълон мекунад. Аксари курсиҳои парлумони Тоҷикистонро феълан аъзоёни ин ҳизб соҳибӣ доранд. Дар ҳамин ҳол, масъулони Ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон тасмим гирифтанд, ки интихоботи парлумонии моҳи мартро таҳрим, яъне бойкот накунанд ва дасти кам бо ҳашт номзад дар ин маъракаи сиёсӣ ширкат варзанд. Анҷумани ҳизб рӯзи 5 январ дар Душанбе баргузор шуд. Пештар як гурӯҳ аз аъзоёни ин ҳизб гуфта буданд, ки гарави интихоботӣ нақзи густурдаи ҳуқуқи мардум, фасоди идорӣ, вазъи буҳронии иқтисод ва сӯистифодаи мансабдорону сарватмандон аз қонун онҳоро водор мекунад аз иштирок дар интихобот даст бикашанд. Рӯйхати номзадҳои Ҳизби Социал-Демократи Тоҷикистон номи Раҳматилло Зоиров, Шокирҷони Ҳаким, Маҳмуд Одинаев, Дилбар Самад ва Бахтиёр Насруллоев ва се нафари дигар, аз ҷумла ду намоянда аз вилояти Хатлонро дар бар мегирад. Ҳизби Социал-Демократи Тоҷикистон дар интихоботҳои гузаштаи парлумонӣ бо чанд номзади худ иштирок карда, вале ба иттилои расмӣ дарсади зарурии раъи мардумро ба даст наовардааст. Худи мақомоти ҳизб бошад, мегӯянд, ки раъи онҳоро дуздиданд. Вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистону Эрон равобити дуҷониба, масоили муҳими минтақавӣ ва байналмилалӣ ва таҳаввулоти пас аз кушта шудани Қосим Сулаймонӣ, фармондеҳи нирӯҳои Қудси Сипоҳи Посдоронро баррасӣ карданд. Сомонаи расмии Вазорати умури хориҷаи Эрон ин хабарро рӯзи 4 январ нашр кард. Манбаъ гуфт, Муҳаммад Ҷавод Зариф ва Сироҷиддин Муҳриддин рӯзи шанбе гуфтугӯи телефонӣ доштанд. Ҷузъиёти суҳбат ошкор нашудааст. Мақомоти Вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон то ба ҳол дар ин бора хабар надоданд. Мақомоти Ӯзбекистон марз бо Тоҷикистонро аз минаҳо пок карданд. Дар ин бора хабаргузории Азия Плюс бо такя ба як манбааш дар бахши қудратии ҳукумати Тоҷикистон иттилоъ дод. Манбаъ гуфтааст, Ӯзбекистон кӯмаки мутахассисони тоҷикро напазируфт ва бо нерӯву воситаҳояш марзро аз мина тоза кард. Созиш дар бораи поккории марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон аз минаҳо соли 2018 ба даст омада буд. Ӯзбекистон охири солҳои 1990 бо нигаронӣ аз хатари гузаштани ҷангҷӯёни Ҳаракати Исломии Ӯзбекистон марз бо Тоҷикистонро минакорӣ карда буд, вале мақомот мегӯянд, беш аз 80 нафаре, ки аз мина кушта шуданд, афроди мулкӣ ва сокинони маҳаллӣ буданд. Равшан Азизов, сокини 21-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, баъд аз 2 моҳи даъват ба артиш ва хидмат дар қисми 0438 нирӯҳои марзбонӣ дар шаҳри Хоруғ бар асари беморӣ даргузаштааст. Мақомот мегӯянд, ӯ саратони гулву бинӣ буд. Пайвандонаш иддао доранд, ки Равшан Азизов пеш аз рафтан ба артиш ҳеҷ дард надошт ва зоҳиран дар шароити, ба гуфтаи онҳо, бади хидмат мариз шудааст. Коршиносон мепурсанд, ки агар ин ҷавон бемор буд, чаро ҳангоми фиристодан ба артиш табибон дақиқ накарданд? Азизовро моҳи октябри соли 2019 ба хидмати ҳарбӣ фиристоданд ва ӯ рӯзи 17 декабр дар бемористон даргузашт. Мақомоти додситонии ҳарбии Тоҷикистон ба падари сарбоз гуфтанд, ки марги ӯро таҳқиқ мекунанд. Октамҷон Исоев, падари сарбоз, рӯзи 5 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, гузашта аз ин, Равшан Азизов писари ягонаи оила буд ва мақомот ҳақ надоштанд ӯро ба артиш фиристанд. Комиссариати ҳарбии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳанӯз моҳи августи соли 2019 дар як санад тасдиқ кардааст, ки Азизов писари ягонаи хонавода аст. Нусхаи ин санад дар ихтиёри Радиои Озодӣ ҳаст. Бар асоси қонун дар Тоҷикистон писарони ягонаи оилаҳо ба хидмати ҳарбӣ ҷалб карда намешаванд, аммо маълум нест, ин ҷавон чӣ гуна ба артиш бурда шудааст. Муктам Исоев иддао дорад, ки писарашро бо фиреб ва маҷбурӣ ба артиш фиристоданд ва талошҳояш барои бозгардондани ӯ натиҷа надод. Моҳи октябр ба писарам хабар доданд, ки ба ӯ ҳамчун писари ягонаи оила санад медиҳанд. Вақте ба комиссариати ҳарбӣ рафтааст, ӯро ба хидмат фиристоданд. Писарам сиҳат буд ва ҳеҷ шикоят надошт, мегӯяд падар. Бори аввал нест, ки пайвандони сарбозон аз тарзи, ба гуфтаи онҳо, нодурусти ҷалби фарзандонашон ба артиш ва ҳолатҳои бемориву марги онҳо ҳангоми хидмати ҳарбӣ шикоят мекунанд. Дилрабо Самад ва раиси созмони Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ гуфт, дар соли 2019 расман шаш ҳолати марги сарбозонро дар артиш сабт карданд. Ӯ мегӯяд, дар асл ин омор метавонад аз он бештар бошад. Аксари инҳо ба ҳолатҳои шиканҷа дар қисмҳои ҳарбӣ рост меоянд, тавзеҳ дод вай. Самадова мегӯяд, дар сурати муроҷиати наздикони Равшан Азизов омода ҳастанд ба ин хонавода кӯмаки ҳуқуқӣ расонанд. Дар пайи нигарониҳо аз шеваи ҷалби ҷавонон ба артиш, моҳи ноябри соли 2019 дар Вазорати дифои Тоҷикистон гуфта буданд, камбудҳо дар ҳузури муовини нахуствазири Тоҷикистон Азим Иброҳим баррасӣ хоҳанд шуд. Бо гузашти беш аз як моҳ аз анҷоми нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон, аз баррасии шикоятҳое, ки замони даъвати ҷавонон борҳо расонаӣ шуданд, хабаре нест. Тоҷикистону Афғонистон созиш дар бораи сохтмони роҳи оҳан миёни ду кишварро имзо карданд. Сухангӯи Вазорати нақлиёти Афғонистон рӯзи 5 январ ба Радиои Озодӣ гуфт, бар асоси ин созишнома қарор аст Афғонистон аз тариқи хатти оҳани ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз бандари Шерхон ба минтақаи Панҷи Поёни Тоҷикистон пайвандад. Ӯ гуфт, мо ба воситаи ин хат бо Осиёи Миёна васл мешавем. Аз нигоҳи иқтисодӣ ба Афғонистон аҳамияти зиёд дорад. Бино ба ин созишнома бояд таҳқиқи фаннӣ ва иқтисодӣ иқтисодии сохтмони роҳи оҳан, сохтмони пуле бар фарози дарёи Омӯ, гузаргоҳи марзӣ ва истгоҳи роҳи оҳани бандари Шерхон анҷом бишавад.